сӯзок ҳангоми пешоб кардан дар мард пас аз алоқаи ҷинсӣ на ҳама вақт метавонад ки беморӣ бошад. Агар ин чиз шуморо гоҳ-гоҳ азият медиҳад ва ҳамагӣ 5-10 дақиқа давом мекунад, ин метавонад ягон беморӣ набошад. Вале агар шумо ҳар вақте ки алоқаи ҷинсӣ мекунед ва пешобкунӣ меравед ва он сӯзок мекунад, ин метавонад ягон инфексия ва ё ки илтиҳоби роҳҳои пешобгузар бошад, мисли уретрит, цистит ва ё ки простатит. Барои муайян кардани сабаби ин чиз шумо ҳатман бояд ки пешоби умумӣ супоред, яъне таҳлили умумии пешоб аз мобайни пешоб пас аз алоқаи ҷинсӣ кардан ва ё ки шумо метавонед бакпасеви пешобро супоред ва агар шумо бо ягон нафари бегона алоқаи ҷинсӣ кардагӣ бошед, пешоби аввалинаи худро саҳар барои ПЦР барои инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд бояд супоред. Анализи шумо ки баромад, мо муайян мекунем ки барангезандаи ин мушкили шумо кадом намуди бактерия аст ва кадом намуди антибиотик зидди он кӯмак мекунад ва барои шумо онҳоро менависем.